мардумшинос нафар аст ки моро бо гузаштаи хеш, ҳунарҳои мардумӣ, урфу одат ва таърихи ҳар яки онҳо аз наздик шинос мекунад. Салом тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон, барномаи навбатии касби ман аст. манзури шумо. Дар ин барнома бошад дар мавриди касби мардумшиносӣ бо иштироки қаҳрамон ба шумо маълумот медиҳем. Баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. тамошобинони азиз, қаҳрамони барномаи навбатии мо мардумшинос Сураёи Давлатмурод. Шуморо хушомадед мегӯям. ташаккур бар он ки даъвати моро пазируфтед ва ман бовар дорам ки имрӯз аз суҳбати шумо доир ба касби мардумшиносӣ хонандагон ва тамошобинони мо ба худ маълумот хоҳанд гирифт. ба нахуст мехостам бифаҳмам ки мардумшиносӣ чӣ гуна касб аст? мардумшиносӣ яке аз шохаҳои илми таърих буда аслан расму оинҳо, ҳунарҳои мардумӣ ва сару либоси миллиро меомӯзад. Инак ки дар ин ҷо хонандагон суолҳоро омода карданд ва мешунавем суолҳоро. Марҳамат, ки суол дорад? марҳамат шумо. касби мардумшиносӣ аслан бо кадом касбҳо алоқамандӣ дорад? касби мардумшиносӣ бо касбҳои таърих, бостоншиносӣ, сикашиносӣ, манбаъшиносӣ ва дигар касбҳо алоқамандӣ дорад. фарқияти сикашиносӣ аз мардумшиносӣ дар чист? сикашиносӣ яъне ки тангашиносӣ аст. касби мардумшиносӣ бошад намунаи сару либоси миллӣ, касбу ҳунарҳое ки мисол ҳунарҳои косибида аслан дохил мешавад мардумшиносӣ, ки дар дохили ҳамон ҳунари косибӣ яъне ки кулолгарӣ, мисгарӣ, заргарӣ ё ин ки чӯбкорӣ, гулдӯзӣ алоқамандӣ дорад. Хуб, вақте ки шумо ягон нақшу нигоҳро мебинед, муайян карда метавонед ки ба кадом давра тааллуқ дорад? албатта ман ки худ корманди ҷавон ҳастам, дар ҳама кор бо маслиҳати устодонам хулосабарорӣ мекунам. омӯхта бошамам ё ин ки хулосаи хешро гуфта тавонамам, аммо бештар бо маслиҳати мутахассисони бо таҷриба такя мекунам. вақте ки ягон нигора ё ин ки экспонатро мебинем, аллакай аз рӯи духташ ё ин ки тарзи сохташ ба давраҳо аллакай худаш маълум аст. ё ин ки агар аз охири асри 19 бошад, болояш бо нақшу нигори рангу бори сирӣ наққошӣ карда шудааст. агар мисол дар сӯзанӣ бигирем, аз рӯи тарзи духташон ё ин ки гулрезӣ дар болои нақши сӯзанӣ. беҳтарин. вақте ки меҳмонҳои хориҷӣ ба осорхона ворид мешаванд, шумо ба онҳо чӣ гуна ҳунарҳои миллии тоҷикро муаррифӣ мекунед? барои муаррифӣ кардани ҳунарҳои миллӣ аслан бояд роҳбалади осорхона дар бораи намоиши экспозитсиони осорхона маълумотҳои саҳеҳ дошта бошад. маълумотҳои заруриро ба онҳо гуфта тавонад ва албатта донистани забонҳои хориҷӣ зарур аст. дар ҳар як суханронияшон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд мекунанд ки донистани на кам аз 3 забон, мисол тоҷикӣ, русӣ, англисӣ донистанаш шарт ва зарур аст. ҳар як меҳмони хориҷие ки ба осорхона ворид мешавад, мо кӯшиш мекунем ки бо забони ҳамон меҳмони хориҷӣ суҳбат кунем. сабаби интихоби касби мазкур дар чӣ буд? дар солҳои охири донишҷӯям ман ба осорхонаи мардумшиносӣ бештар меомадам, то ки дар соҳаи осорхона каме таҷриба гирам ва мудири осорхона мекӯшид ки мо ҷавононро бештар ба ин касб фаро гирад. дар якчанд намоишҳои экспозитсионӣ мо иштирок намудем ва дар бораи гуногунӣ касбу ҳунарҳои миллӣ маълумотҳои заруриро пайдо кардем ва тарзи кори ҳунармандон шинос шудем ва ҳамин тариқ дар дили ман завқи омӯзиши ҳамин касб пайдо шуд. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки қаҳрамони барномаи навбатии касби ман мардумшинос Сураёи Давлатмурод. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ва бозам имкон дорем суолҳои дигарро бишнавем. боз ки суол дорад? марҳамат шумо. ҳамкории шумо бо дигар муассиса ва идораҳо дар кадом сатҳ қарор дорад? осорхонаи мардумшиносӣ аслан бо осорхонаҳои ҷумҳурӣ ва муассисаҳои фарҳангӣ ҳамкорӣ дорад. дар рӯзҳои наздик намоиши нигораҳои мо дар муассисаи фарҳангӣ ҳамкории Тоҷикистону Хитой ба роҳ монда шуд, ки ин ҳам оғоз аз кори мо мебошад. ҳамкории мо вобаста ба чорабиниҳои фарҳангӣ сурат мегирад. агар дар кадом муассисае ки рӯзи чорабинӣ ҷашну маросим баргузор гардад, агар корманди роҳбари ҳамон муассиса намоишҳои осорхонаи моро агар хоҳанд ки ба намоиш гузоранд, аз ҳамин сабаб тариқи шаҳрнома ба мо ҳамкорӣ мекунанд. номгӯи адабиётҳое ки ба илми мардумшиносӣ рабт дорад метавонед номбар кунед? албатта яке аз китобҳои беҳтарини ин соҳа метавонам китоби Михаил Степанович Андреев «Тоҷикони водии Хуф»
و کتاب نیکلای نیکلایویچ چرشوف قراتاق و هنرهای انعنوی آن و کتاب صنعت ملی تاجیکان که با قلم استاد من دادخدای و لاریسا نظرونا تعلق دارد و کتاب دلشاد رحیموف کسب هنرهای تاجیکان و آلبوم لباسهای ملی. این نامگوی ادبیات‌هایی را که من نامبر کردم وابسته به همین ساحه مردم شناسی است و هر یک خواننده میتواند به طور مستقلانه دسترس نماید و مطالعه کند و به خود چیز گیرد. بازم امکان داریم سالهای دیگر رو بشنویم. باز کی سوال دارد؟ معلومات شما. مردم شناسی برای زن مادر دشوار نیست؟ اصلا مردم شناسان با سرچشمه ها و اهالی کار کرده موادهای ضروری را جمع می کنند. یعنی بغیر از کار در اتاق کاری باز در صحرا کار می کنند که کمی مشکل است، اما اصلا این کسب بیشتر به دل زنان نزدیک است. باید یک چیز دیگر را قید کنم که بیشتر به کسب مردم شناسی مردها مشغول هستند. شما که متخصص کسب مردم شناسی هستید، میتوانید دویر به دیگر کسب‌های مردمی به ما و تماشابینان معلومات بدهید؟ مثلا در حدود جمهوری دو نمود هنر کلالگری موجود است که با یاری چرخ کلالی آماده می‌گردد و کلالی دستساز. با یاری چرخ کلالی آماده گردیده مردان مشغول می‌شوند و در قسمت تاجیکستان جنوبی و مرکز جمهوری به این کسب مشغول هستند و با کلالی دستساز باشد با زبان مردم شناسان کلالی زنانه در منطقه‌های جنوبی تاجیکستان، وادی رشت و ولایت مختار کوهستانی بدخشان. بیشتر در آثارخانه مردم شناسی کدام نگاره‌ها محفوظ است؟ در آثارخانه مردم شناسی بیشتر زرگری، مسگری، کلالگری، سوزنی چکندوزی، آماده گرداندن سازهای موسیقی که چوب تراشی، کنده‌کاری و دیگر نمودی هنرمندی. خب تماشاگران عزیز، اکنون در مورد تأسیس آثارخانه مردم شناسی یک سوژه را آماده نمودیم. این لحظه یک جا تماشا میکنیم و دوباره برمیگردیم به استودیو صحبت رو ادامه خواهیم داد. мардумшиносӣ илме аст ки таърихи пайдоиши қавмҳо, тарзи зисту зиндагонӣ, урфу одат ва маданияти моддию маънавии онҳоро меомӯзад. осорхонаи мардумшиносӣ ба номи Михаил Степанович Андреев 4 апрели соли 1979 таъсис ёфтааст. نگاره‌هایی که در فوند آثارخانه مردم شناسی جمع‌آوری کرده شده است دایر به هنرهای مردمی خلق تاجیک، مثلا هنر گلدوزی، بافندگی، قراقدوزی، کشیده‌دوزی، شیرازبافی، سر و لباس‌های مردمی به نمایش گذاشته شده است. осорхонаи мазкур ба муносибати соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидани соли 2018 аз навсозӣ гардида яке аз калонтарин осорхонаҳо дар бахши мардумшиносии тоҷикон ба ҳисоб меравад. یکی از نگاره‌های تاریخی که در آثارخانه مردم شناسی تاریخ زیاده از 3000 ساله هم دارد، گیم خطا نمیکنیم، این پاره های متای چکن می باشد که سال 1973 از قبرستان اتفاق ناحیه فرخار در نتیجه تحقیقات های باستانشناسی بازیافت کرده شده است. осорхонаи мардумшиносӣ ба таърихшинос ва мардумшиноси машҳури асри 20 Михаил Степанович тааллуқ дорад. барои хизматҳои барҷаста омӯзиши таърих ва фарҳанги тоҷикон хоса ба этнографияи халқи тоҷик осорхона ба номи ӯ номгузорӣ гардид. ҷамъоварии ашёи осорхона ва ёдгориҳои мардумшиносӣ барои фонди осорхона ҳанӯз аз соли 1948 оғоз гардида то ҳол идома дорад. саҳми арзандаи ходимони хизматнишондодаи илми Тоҷикистон Писарчик ва Эршон дар роҳи омӯзиши этнографияи халқи тоҷик ва таҳкими осорхона назаррас аст. имрӯз коллексияи нигораҳои мардумшиносӣ ки дар фонди осорхона ҷамъоварӣ карда шудаанд баёнгари фарҳанги мардуми тоҷик буда ҳамзамон урфу одат, дину оини аҷдодӣ, ҳунарҳои мардумии халқи тоҷик мебошад.
Сурайёи Давлатмурод яке аз кормандони осорхонаи мардумшиносӣ мебошад ва дар баробари фаъолияти кории худаш вақте ки аввалин маротиба қадами худашро дар осорхонаи мардумшиносӣ гузошт ва ҳунари мардумшиносиро аз ҳамон лаҳза нисбати ҳунарҳои мардумӣ шавқу рағбати зиёде дар дили ӯ пайдо шуд. Мешавад баъзан ҳолатҳое ки чизе ки мо намедонем аз ӯ пурсон мешавем ё ки ӯ дар бораи чизе ки маълумот надорад аз мо пурсон мешавад. шумораи нигораҳои дар осорхона мавҷуд буда ба 11 000 мерасанд. Дар асоси нигораҳои осорхона коллексияи либосҳои тоҷикон ки таърихаш ба соли 1969 рост меояд, дар ду маҷмӯи маълумотҳо китоби санъати мардуми Тоҷикистон мураттаб гардидааст ки хело ҷолиб аст. бовар дорем тамошои осорхона ба ҳар як нафар манфиатбахш буда метавонад ба ин восита аз таърихи гузашта ва имрӯзи худ огаҳ шавад. дӯстони азиз, барномаи касби ман идома дорад ва ёдорас мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо мардумшинос Сурайёи Давлатмурод ва ёдорас мешавем ки барномаи мо дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 шаҳр Душанбе сабт мегардад ва аз ин сабаб садоҳо низ ба гӯш мерасанд. хоб акнун мешавем бо суолҳои дигарро. боз ки савол дорад? марҳамат шумо. дар Тоҷикистон чанд намуди ҳунарҳои мардумӣ мавҷуд аст? барои муайян кардани миқдори ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурӣ омӯзиши мукаммали ҳунарҳои мардумӣ зарур аст. дар бораи ҳунарҳои мардумӣ деҳаи қаратоғи шаҳраки Ҳисор ки аз ҷониби мардумшиноси маъруф Николай Николаевич Чершов омӯхта шудааст ва дар китоби қаратоқ ва ҳунарҳои анъанавии он 33 номгӯи ҳунарҳои мардумӣ деҳаи қаратоғро номбар кардааст. танҳо метавонам гуфт ки агар дар як деҳаи қаратоқ 33 номгӯ бошад, пас дар ҷумҳурӣ бениҳоят зиёданд. барои мутахассис соҳа шудан кадом донишгоҳ ё донишкадаро хатм кард? асосан ки илми мардумшиносӣ яке аз шохаҳои илми таърих мебошад, бояд ихтисосманди таърих ё ин ки таърихшинос буд. ман ки худ хатмкардаи донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон мебошам ва ихтисосам осорхонашинос аст ки ба илми мардумшиносӣ ҳамбастагӣ дорад. бинобар ин баъди хатми донишгоҳ ё ин ки донишкадаи мазкур низ метавон мутахассиси мардумшинос шуд. бале, беҳтарин. имкон дорем саволҳои дигарро бишнавем. боз ки савол дорад? марҳамат шумо. аз мутахассисони соҳа киро мешиносед? аз мутахассисони соҳаи мардумшиносӣ Михаил Степанович Андреев, Николай Николаевич Чершов, Антонина Константиновна Писарчик, Раҳимов Маҳмад Наим Раҳимович, Абдулвоҳидов Раҳматулло, Додхудоева Лариса Назаровна, Юсуфбекова Зинадмо ва дигарон ки дар ин соҳа кору фаъолият карданд ва натиҷаҳои хуби фаъолияти корӣ нишон доданд ки то ҳол мардум онҳоро мешиносанд. дар мавриди фаъолияти кории худ метавонед каме маълумот бидиҳед? ман 2 сол мешавад ки дар осорхонаи мардумшиносӣ кору фаъолият мекунам. дар соли 5-уми таҳсил ба осорхонаи мардумшиносӣ ба ҳайси роҳбалад ба кор шурӯъ кардам ва то имрӯз кор карда истодаам. коллективи кормандони осорхона шахсони хуб буда мо ҳамчун як оила кору фаъолият мекунем ва мутахассисони ботаҷриба бештар маълумотҳои заруриро ба мо дастрас мекунанд ва аз ҳамин сабаб барои ба ҳайси роҳбалад кор карданам дар осорхона адабиётҳои мардумшиносӣ яъне ки адабиётҳои ҳамин соҳа бештар завқи маро зиёд карданд. душвории касби шумо дар чист? чӣ хеле ки гуфта гузаштам, мардумшиносон аслан бо сарчашмаҳо ва корҳои саҳроӣ машғул мебошанд. душворияш дар кори саҳроӣ мебошад, яъне бояд ба деҳаҳои дурдасте ки дар он ҷойҳо касбу ҳунарҳои мардумӣ ё ин ки расму оинҳои миллӣ боқӣ мондаанд сафар кард ки каме мушкилиро ба миён меорад. яъне ҳастанд деҳаҳое ки бояд ба он ҷо бе истифодаи нақлиёт рафт. барои мардумшиносон каме мушкилӣ
омода меорад ки бояд ба ҳамон деҳаҳо роҳро тай кунанд ва аз сабаби оне ки касбашон ҳамин аст кӯшиш мекунанд ки аз уҳдаи корашон бароянд ва ман фикр мекунам ки мардумшиносон дар иҷрои касби худ муваффақ гаштаанд. ба нафароне ки касби шуморо интихоб менамоянд чӣ тавсияҳо медиҳед? тавсияи ман ҳамин ки бештар адабиётҳои тарихиро истифода баранд ва ба ҳунармандоне ки ба касбҳои ҳунармандӣ машғул ҳастанд суҳбат намоянд, зеро асоси омӯзиши мардумшиносон маҳз ҳамин аст. мактабачаҳо кадом касберо ки интихоб мекунанд таҳкурсии аввалин дар мактаб аст ва бояд мактабро бо баҳои хубу аъло хонанд. ба тамошобиноне ки ин лаҳза моро тамошо карда истодаанд чунин тавсия медиҳам ки аз осорхонаҳои ҷумҳурӣ дида намоянд ва махсусан ба осорхонаи мардумшиносӣ ташриф биёранд ва аз таърихи гузаштаи халқи тоҷик касбу ҳунарҳои мардумӣ аз наздик шинос шаванд. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи навбатии касби ман буд. манзури шумо ва қаҳрамони барномаи навбатии мо буданд мардумшинос Сурайёи Давлатмурод. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем. инҷо барномаи навбатии мо ба анҷом мерасад ва бовар дорем дар барномаҳои оянда доир ба касбу кори гуногун бо иштироки қаҳрамонони барнома ба шумо маълумот хоҳем дод. то барномаи навбатӣ тан сеҳат ва хонаобод бошед. хайр.